дар беморхонаи ноҳиявии рақами 2 ҷамоати деҳаи Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳамширагони тиб ки 12 май ҷашн гирифта мешавад, чорабинӣ баргузор гардид. имрӯз тибқи нақшаи тартибдода маъмурият ва кумитаи иттифоқи касабаи беморхона ва марказҳои саломатии деҳоти Ёва тасмим гирифтааст ки чорабинӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳамширагони шаркат ки санаи 12 май ҷашн гирифта мешавад баргузор намояд. чорабинии мазкур аз 2 қисм иборат буд. қисми аввал аз даъвати собиқадорони соҳаи тиб ки тӯли солҳо дар ин беморхона фаъолият карданд. қисми дуввуми чорабинӣ бошад. ин озмуни беҳтарин ҳамширии тиббии ҷамоат соли 2021 буд. мақсад аз баргузории озмун дарёфти беҳтарин ҳамширии шавқат мебошад. мо бе шумо ҳеҷ, чунон ки ҷаводи рӯӣ мегӯям, мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ, ҳеҷ ди баҳри ҳеҷ напеч, тоне ки аз одамизод меҳр монату муҳаббату воқеъ ҳама ҳеҷ. меҳр муҳаббати бепоёни коркорони соҳаи тандурустӣ ва содиқдорон шомилтон бошад. ёе ки хаёли бузург мегӯянд ки онон кӯҳанд, онон ки наванд, ҳар яке пайёку як шаванд, ин бун ки ҷавон намонад ҷовед, рафтанду равену боз оянду раванд. дар озмуни беҳтарин ҳамширии тиббии соли 2021 кормандони миёнасоли тиб аз беморхонаи ноҳиявии рақами 2 ҷамоати деҳаи Ёва ва инчунин беморхонаҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров иштирок карданд. иштирокчиён аз рӯи 6 намуди шарт қувваозмоӣ карданд. инчунин дар ин озмун онҳо малакаю маҳорати худро ҳам дар соҳаи тиб ва ҳам дар сухангӯии ҳозирҷавобӣ нишон доданд. салому дуруди меҳрафзо нисори якояки шумоён меҳмонони гиромӣ шумоёни азизро ба ин боргоҳи меҳру вафо хуш омадед мегӯям. ғолибон бо диплому тӯҳфаҳои хотиравӣ мукофотонида шуданд. инчунин дар охир меҳмонони даъватшуда аз тарафи кумитаи иттифоқи касаба ва маъмурияти ин беморхона бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. гузориши Меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.